ეს Rockstars Records. Тона гап тасар калинам каторай дистата мистер бин натуре прикола диди оши қора гезашти ай хатима бояд метарсиди афанди ай хатима духкадем ошиқ шидем духкадем бари умурдем ай пешти бе аруси то кери оши қора хурдем фармони ошиқо эй ошиқ фавика кашаш бе арус букаш бигар ҷононай таи кашаш ту бохчони дилрабои ҷода бари зано хубаш кун та ҷанг надоз ба кери вена зано ай дасти бига хирока намондай да мағоза хита харобка шикандам ки ишқай ты нагреза да овози ман меринаме дракуни калонкат баъди ду мисра мегзарем ба қисми қапо қап тайёрӣ бини таланти аждаҳори хобидарама ва ирада як хона монен бад пушен дара аждаҳори хобидаи рэпи тоҷиктон маем ошиқора лезид накунен оли мазидаем фавига ки медозамад хидит хости чиза мардак серьёзни боша даъни ты вешна гизай аждаҳори хобидаи рэпи тоҷиктон маем ошиқора лезид накунен оли мазидаем фавига ки медозамад хидит хости чиза мардак серьёзни боша даъни ты вешна гизай мебинем да бани братано ты гнида бовар ки тамоман надори қадр ғамзадай пеш пеше нигира мегира твар бовар ки хит шада кадр вай бойнамат фактам фактура гнида бромадитр да ҳаёт калимаро ба тори калима чинум ки бимонад да ёдот ту хидит хит кадести чӣ намудохтамад ту дугонаи савика аки нав шинохтамад да дод заданам бояд хита намекарди қуш аки кунта ҷиқида маҷбур мекунӣ ҷавоби кората мети қасос ба меситону дигар намегирим хидма май тоҷикистону ба падхока далбаёбӣ намеша ҳеҷ вақт герой туи дуварда шояд ки фарай нигеро мамезану мери намедона палиба қадима наметона кунта бидрони ай ҳаштош ошиқ ошиқӣ мехона хайп наку кори мара да фикри хайпити несто ба ошиқа менигеро то охира ошиқ место аждаҳори хобидаи рэпи тоҷиктон маем ошиқора лезид накунен оли мазидаем фавига ки медозамад хидит хости чиза мардак серьёзни боша даъни ты вешна гизай аждаҳори хобидаи рэпи тоҷиктон маем ошиқора лезид накунен оли мазидаем фавига ки медозамад хидит хости чиза мардак серьёзни боша даъни ты вешна гизай